дар воқеъ маҳз омӯзгору мураббӣ аст ки моро бодпайраҳои роҳнамоӣ мекунад то мо бо дастоварде ноил гардем. нақши муҳит ва муассиса бошад ҳам дар ташаккули зеҳнӣ калон аст. мо ин ҷо дар бораи муҳите ҳарф мезанем ки ҳамагӣ бо меҳру муҳаббат фарогир буда бо омӯзишу тарбияи ҷалби бештар дорад. муассисаи давлатии таълимӣ мактаби интернати ҷумҳуравии кӯдакони ятими ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар оғӯши худ садҳо нафар кӯдакону наврасонро парварида кӯшиш мекунад то дастпарварони ин даргоҳ ба дастоварде ноил гарданд. ҳамзамон бо шогирдони муассиса омӯзгорони мушфиқу ғамхор таълим медиҳанд. ҳар як тарбиягирандагони ин маъзами илму маърифат бо ояндаи худ бо чашми некбинона назар карда умед ба фардои дурахшон мебахшанд. дар муассиса 10 гурӯҳи ташкил шуда ба онҳо 10 мураббия ва 4 нафар ивазкунандаи мураббия корҳои тарбиявӣ мебаранд. лозим ба таъкид аст ки сатҳи дониши хонандагони муассиса назар ба солҳои қаблӣ рӯ ба беҳбудӣ ниҳода истода аст ки ҳама ин аз заҳмату меҳнати устодону мураббиён шаҳодат медиҳад. шогирдони ин боргоҳ дар супоридани ҳуҷҷатҳои худ дар маркази миллии теҳсин назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон фаъол ҳастанд. соли таҳсили 2019-2020 тариқи ин марказ зиёда аз 10 нафар ҳуҷҷат супориданд ки аз инҳо 4 нафарашон ятими кӯл мебошанд. дар арафаи ҳар як иду маросимҳо аз ҷониби мақомоти ҳокимияти давлатии вилоят ва ҳам аз сарпарастии муассиса ба хонандагон тӯҳфаҳо ва сару либоси идона тақдим мегардад. ҳанӯз аз оғози нахустини фаъолияти кори сарвари кишвар таъкид карда буданд ки ман шуморо танҳо мондан намегузорам. давлату ҳукумат пуштибони шумо хоҳад буд. ин нуқтаро тарбиягирандагони муассиса хуб дарк карда мекӯшанд то аз худ ҷавобан ба ин ғамхориҳо ташаббус нишон диҳанд. ин хонандагон инчунин оид ба эълон намудани 20-солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ҳам бетараф набуда дар озмуни олимпиадаҳои фанӣ фаъолона иштирок карданд. ман миннатдории самимии худро сараввал ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам. тамоми ашёҳои хониш барои мо муҳайё намуданд. мо кӯшиш менамоем ки дар оянда номбардори ватани азизи худ бошем ва дар давлатҳои дигар рафта номи давлати худро дар сатҳи аввал қарор диҳем. имрӯзҳо дар саросари ҷумҳуриямон омӯзиши фанҳои дақиқ ба роҳ монда шудааст. инчунин бо фармони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ба роҳ монда шудааст ки дар ин ҷо хонандагонро ба сатҳи илмомӯзӣ ба фанҳои дақиқ даъват менамоянд. мо хонандагон ҳамеша бояд кӯшиш намоем ки дар омӯзиши фанҳои дақиқ на танҳо фанҳои дақиқ балки ба омӯзиши фанҳои гуманитарӣ низ шавқу рағбати худро нишон диҳем ва инчунин саводнокии худро баланд бардошта дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок намоем ва номи ватани худро, номи ватани азизи худ Тоҷикистонро то ба сатҳи баландтарини қуллаҳои илму маърифат расонем. ва мо хонандагон мебояд ки сафи илмомӯзии худро зиёд намуда дар тамоми олимпиадаҳо иштирок намоем. инчунин ба тамоми хонандагоне ки ба ин фанҳои дақиқ бештар илми худро нишон медиҳанд, бештар саводнокӣ доранд, ба онҳо низ чунин ақидаҳоро пешниҳод намоем то ин ки дар пешрафти ватани азизамон саҳми арзандаи худро гузоранд. хонандагони ҳамин муассиса Миҷгона Узбекова дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст ширкати фаъолона дошта ба гирифтани ифтихорнома ва сипоснома аз ҷониби раиси вилоят шарафёб гардидааст. иштирокчии даври вилоятии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст ҳастам. ман иштирокчии даври вилоятии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст. ман миннатдории самимии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат,
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки барои мо чунин озмунро пешкаш намуданд. ман миннатдории худро сараввал ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки барои мо чунин шароитҳо муҳайё намудааст. ва мо бояд пайваста аз ин шароитҳо истифода бурда бояд ба мутолиаи китобхонӣ машғул шавем ва мо ҳар рӯз ба ин китобхона омада ба мутолиаи китобхонӣ машғул мешавем ва дар ин ҷо китобҳои бадеӣ зиёд мебошад. ҳар як нигоҳи назари хоса ин хонанда даргоҳи мураббиёну омӯзгорони муассисаро водор ба он месозад ки баҳри тарбияи дурусти онҳо даҳчанд меҳнат намоянд. ватанро бо чашми онҳо дидан чӣ гуворову зебост, зеро аз ободии пешрафти ҳамаи онҳо ояти шукрона бар лаб доранд. ҳар баромаду ҷамомаде ки аз тарафи онҳо гузаронида мешавад ба худ шукӯҳ ҷалоли тоза доранд. онҳо дар вақтҳои фориғ аз дарсҳо бо ҳам дар паҳлӯи якдигар мисли фарзанди як падару модар суруд мехонанду хушҳолӣ мекунанд. нури чашмонам зору дармонам ҷону ҷононам ту боши тоҷикистон. нури чашмонам зору дармонам ҷону ҷононам ту боши тоҷикистон. то шавад фарзандҳомон сарбаланд сарзамини кӯнаи мо арҷманд то набинад ҳеҷ гоҳе он газанд ҷони сору ҷон фидои миллатӣ то набинад ҳеҷ гоҳе он газанд ҷони сору ҷон фидои миллатӣ. нури чашмонам зӯру дармонам ҷону ҷононам ту боши тоҷикистон. мегӯянд меҳр дар чашм аст. ҳамин меҳру ихлосу ватандорӣ дар чашмони эшон бо хубӣ вонамуд аст. тарбиягирандагони муассисаи номурда ҳарчанд меҳри волидайнро кам эҳсос намудаҳам, лек тамоми нерӯ қувва ва ғайрати шикастнопазири худро баҳри ободии пешрафти ватан бо саъю кӯшиш ва донишу заковати худ исбот месозанд. баъди модар хор шуд ҳар як гули домони ман, баъди модар гашт ҷорӣ чашмаи чашмони ман. ман ки будам зор бар меҳру навозишҳои ӯ бирафту ҳасрати ӯ сӯхт ҷисму ҷони ман. гаштаам пазмону зори чеҳраи пурнури ӯ, зери хоки сард хуфта модари пазмони ман. гирья дорам бесадо дар ҳасрати дидори ӯ, гирья дорад ҳамраҳи ман хонаву айвони ман. гарчи ғамгинам зи сӯзи рафтани ӯ аз барам, эй худо хурсанд бошад рӯҳи модарҷони ман. албатта ҳар як дарди хонандаи ин муассиса дурӣ аз хештабор, дурӣ аз падару модар аст. лекин новобаста аз ин мо кӯшиш менамоем ки дар меҳрубониҳои падаронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ин ҳама дарду ранҷро яктарафа гузошта кӯшиш менамоем ки мо сазовори номи баланди ватандор гардем. дар ин ҷо омӯзгорон ва мураббиёни мо ба монанди падар ё ин ки модар ба мо ғамхорӣ мекунанд то ин ки мо аз меҳру навозишҳои модар ё ин ки падар дур будани худро эҳсос накунем. бале хеле дур аст аз муҳити оила дур будан, аз падар модар дар ҷои дигар зиндагӣ ба сар мебарӣ. вақте ки волидонат дар назад нестанд хеле эҳсоси танҳоӣ мекунӣ ки шахсе нест ки ҳамраҳат бошад, яъне ҳамеша ба ту гӯяд ки ту танҳо нестӣ, ман ҳамроҳат ҳастам. модарам, эй модари заҳматкашам, монисти дар байни обу оташам. бо ғами фарзанд шуд умрат хазон, зиндагии хеш бахшиди ба он. худ нахобидию хобонди маро, худ напӯшидию пӯшонди маро. то ниҳоли боғи ту қомат кашид,
گشت مثل برف مویت سفسفید. دیده دیده داغ فرزندان خود، بارها آتش زده بر جان خود. شد پسر در جنگ دشمنها هلاک، دخترت را بر محل داده به خاک. از غم آنها و هست و نیستی، بارها افتاده و میخیستی. آخرین از نسخه های تو منم، در دم پیری عصای تو منم. زین سبب هوش و خیال تو منم. шароитҳои муассиса ва талаботҳои рӯз ҷавобгӯ буда, ошхонаи тозаю тамиз, синфхонаҳои барҳаво ва шароитҳои лозимаи хонандагонро болопари дигар мебахшад. ман миннатдории самимии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо шароитҳои мусоидро фароҳам оварданд. ҳоло мо дар ошхона қарор дорем ва ошхонаи мо ба тамоми ашёҳои мусоид фароҳам овардааст. мо аз омӯзгорони худ миннатдор ҳастем, ки барои мо тамоми лавозимоти хонишро муҳайё намуданд. чун дар сиёсати пешвои ғамхору ростпарвари мо тарбияи насли наврас ва мактабу маориф дар ҷои аввал аст. ҳангоми сафари кори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, якчанд хонандаи ин муассиса ширкат карда миннатдории худро барои дастгириҳои ҳамаҷониба иброз доштанд. ман миннатдории самимии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки ҳамеша дар ҳама ҳолат дастгирии моро мекунанд ва пайваста моро водор месозанд, ки мо дар фазои сулҳу ободии кишвар ҳамеша илм омӯхта номбардорони ватани худ гардем. ва чӣ тавре ки ба ҳар яки шумоён маълум аст, дар ҳар як паёми худ пешвои муаззами миллат ба хонандагон ва ҷавонон баён менамоянд, ки онҳо ояндасозони миллатанд ва ҳамеша иброз медоранд, ки мо бояд бо дониши баланди худ номи миллати худро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд гардонем. ва мо аз ин дастгириҳои пешвои худ миннатдор ҳастем ва барои мо хонандагон дар ин муассиса тамоми шароитҳои зисту таълим фароҳам оварда шудааст. аз ҷониби президенти мамлакат ба таълимгирандагони муассисаи таълимӣ мукофотҳои пуливу сари либос ва китобҳои бадеӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шудааст. аз тарафи шахсони саховатпешаи ноҳия берун аз он пайваста хайрияҳо ворид карда мешавад. китобхона шуғли дӯстдоштаи аксарияти хонандагон аст. фонди бою ғани китобхона бо шумораи беш аз 6181 адад дар хизмати аҳли муассиса аст. ман миннатдории самимии худро аввалан ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои ҳимоятимон тамоми ашёҳои хонишро муҳайё намудааст. мо пайваста кӯшиш менамоем, ки бо баҳои хубалхонда номбардори халқу ватани худ бошем. кунем шукронаи пешвои миллат, кунем шукронаи раҳмони миллат. намонде ки бигӯем мо ятимем, кунем шукронаи эмоми миллат. ба чорсуи ҷаҳон ту раҳ кушодӣ, дароз кардӣ ба моён дасти ёрӣ. зимору тофтан гумнони мо чист, намедонам падару модарам кист. кӯдакону наврасони ин макони илму маърифат аз нашрҳои тозаи китобҳо ҳам бархурдор ҳастанд, ки 1265 адади онҳо тоза нашр мебошад. маъмурияти муассисаи таълимӣ тамоми чораҳои заруриро меандешад, то шароитҳои зисти тарбиягирандагон рӯз то рӯз беҳ гардад.